ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман ҳабибуллоҳ қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки имрӯз дар якчанд масъалаи муҳим стоп як лаҳза. дӯстони азизу гиромӣ, бародарону хоҳарон, чун фардо ид аст, иди қурбон, мехостам кулли мусалмонони рӯи дуньёро муборакбод бигӯям, ин рӯзи беҳтаринро. бигузор дар хонадони ҳамаи шумо ҳамеша ид бошад. мисли ҳамин рӯзи ид ҳамеша хурсанд бошед ва дастурхонатон ҳамеша пур аз файзу неъмат бошад. иди қурбон ба кулли мусалмонони рӯи дуньё муборак бод. реклама не, тавсия. иди қурбон ҳам наздик омад ва аксияи фурӯши доруҳои гиёҳӣ бо нархи арзон 2 рӯзаш боқӣ монд. доруҳо хело зиёданд. барои простатит, хунукзадагии бадан, дарди устухонҳо, дарди меъда яъне язва, барои барқарор намудани қувваи мардонагӣ, харобию беҳолатӣ, доштани доғҳои сафед дар рӯй, шабона об рафтан аз даҳон ва барои бисёре аз дардҳо доруҳои гиёҳиро, ки аслан аз Египет оварда мешавад, бародарони тоҷик пешкаши шумо менамоянд. сифат беҳтарин аст ва ҷавобгӯи меъёрҳост. ҳатман занг зада мувофиқи аксия 100 рубл арзонтар харидорӣ намоед. хуб дӯстони азиз, имрӯз тасмим гирифтем ки шуморо аз якчанд хабарҳои асосӣ огоҳ намоем. шумо дӯстони гиромӣ мисли ҳар вақта лайк гузоштан ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем наворро оғоз мекунем. як сомонаи қазоқӣ бо номи Total KZ хабар дод ки мақомоти марзбонии Русия ба 10 автобус ба муҳоҷирони Тоҷикистону Ӯзбекистон иҷозати гузаштан аз сарҳад намедиҳад. ин автобусҳо дар гузаргоҳи Алховкаи вилояти Омск дар сарҳади Русия бо Қазоқистон дар мондаанд. мақсуд, ронандаи яке аз ин автобусҳо дар сарҳади Русия ба Қазоқистон ба хабаргузории Total KZ гуфт ки онҳо бояд муҳоҷирони тоҷику ӯзбекро то шаҳри Шимкент мерасонданд ва онҳо сипас бо автобусҳои дигар ба роҳашон идома медоданд. аксари ин муҳоҷирон ба гуфтаи ронандаи автобус мехостанд то иди қурбон ба зодгоҳи худ бирасанд, вале ба гузаштани автобусҳо иҷозат надодани мақомоти Русия ин нақшаи онҳоро барбод медиҳад, яъне иди қурбонро дар сарҳад мегузаронанд. мақсуд мегӯяд, мо 2 рӯз боз дар ин ҷо дар мондем, касе сабабашро намефаҳмонад. дар кӯча ҳаво 30 дараҷа гарм аст, вале мо на об дорем, на ғизо, ҳатто ҳоҷатхонаи дуруст ҳам нест дар ин ҷо. дар автобусҳо ба ғайр аз мардон занону кӯдакон ҳам ҳастанд. вазъият хело мураккаб аст. фақат дар автобуси ман 5 кӯдак нишастанд, ки аз ҳама хурдиаш ягон 7 ё 8 моҳа аст. кӯдаки ширхора аст. мо намедонем чӣ кор кунем ва ба кӣ бояд муроҷиат кунем. ин ронанда хабар додааст, ки дар марз 10 автобус бо 500 мусофир аз ҷумла 15 кӯдак дар мондаанд. ин автобусҳо мардумро аз Новосибирск, Томск ва Красноярск ба Шимкент мебурданд. ҳама ба зодгоҳи худ шитоб доранд ва мехоҳанд то иди қурбон бирасанд. мо ҳарчанд мефаҳмонем, ки ин иди хеле муҳим аст, бахусус барои диндорон, вале то ҳол ҷавобе нагирифтем. бисёриҳо аз вазъи саломатии кӯдакон дар ташвишанд, чунки маълум нест, ки боз чӣ қадари дигар моро дар ин ҷо беобу беғизо нигоҳ медоранд. масъуд гуфт, дигар мошинҳо ва автобусҳо бемамнуият аз сарҳад гузашта истодаанд, вале бо сабаби ҳоло ҳам номаълум ҳамин 10 автобусро чап гирифтаанд. сабабаш шояд чунин бошад. ман дӯстони азиз версияи худро мегӯям ва шумо низ версияҳои худро дар комментария бинависед. нагуфта намонад, ки 17 ва 18 август президентҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон вохӯрӣ доштанд ва дар соли 2018 ин аллакай дуюмин вохӯрии онҳо мебошад, ки бе иштироки Путин мегузарад. ва дар ин вохӯриҳо ин ду давлат бо имзои шартномаҳои зиёд ба якдигар боз ҳам наздик ва дӯстияшон қавитар мешавад. айнан дар рӯзи вохӯрии сарони давлатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон бе сабаб манъ кардани автобусҳои тоҷикону ӯзбекҳо дар сарҳади Русия ин ҳушдор медиҳад, ки Русия на он қадар тарафдори дӯстии мо тоҷикону ӯзбекҳо мебошад ва ман чандин бор аст, ки аҳамият медиҳам ҳар вақте ки ба Русия ягон чӣ лозим шавад, зуд аз пои муҳоҷирон мегирад.
ширкати мегафон рӯзи 19 август ба даҳҳо муштарии худ навишт: воқеан хизматрасонӣ бо номи каси дигар гузаронидани сим-корт то 1 сентябр мисли пешина сурат мегирад, яъне бепул, ва барои анҷоми ин кор шиносномаи соҳиби сим-корт ва истифодабарандаи он зарур асту бас. аммо ин ширкат ҳушдор додааст, ки чунин хизматрасонӣ аз 1 сентябри ҳамин сол 250 сомонӣ хоҳад шуд. ширкатҳои мобилии Тоҷикистон бо ирсоли як СМС муштариёни худро огоҳ карданд, ки аз 1 сентябр арзиши перафармление ё ба номи каси дигар гузаронидани симкартҳои зиёдатиашон 250 сомонӣ хоҳанд буд. чунин огоҳии рӯзи 19 август асосан ба онҳое дастрас шуд, ки беш аз 2 симкорт доранд ва баъзеи ин симкортҳо дар истифодаи каси дигар аст. аз 1 сентябр ҳам нархи симкарта ва ҳам нархи перафармления 250 сомонӣ мешавад. ба номи дигар кас гузаронидани симкартаро низ 250 сомонӣ карданд. барои чӣ? барои он ки баъзеҳо барои бизнес кардан то 1 сентябр бепул симкартаи зиёдро дар номи худ мекунанд ва вақте ки симкарта қимат яъне 250 сомонӣ мешавад, пас инҳо симкартаҳои худро арзон ба дигарон мефурӯшанду переоформид мекунанд. мақомот ҳамин чизро дарк карда нархи переоформидро ҳам 250 сомонӣ кард, то ин ки бо ин ҳилла пул коркуниро аз байн бубарад. хуб дӯстони азиз, ин буд навории имрӯзаи мо. агар ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман лайк гузоред ва дар шабакаи мо обуна шуданро низ фаромӯш насозед, чунки наворҳои беҳтарин шуморо дар оянда интизор аст. мо кӯшиш мекунем, ки аз хабарҳо аввалин шуда шуморо огоҳ намоем. хайр дӯстони азиз, бори дигар идро барои ҳамаи мусулмонони кулли дунё муборакбод мегӯям ва ба шумо дӯстони азиз барори кор мехоҳам.